дарси навбати омӯзиши ин дарси нармафзори мотор сиркит контрол аст. Ин нармафзори ройгон аст. Мо аз мон Play Store ё Play Market ройгон метавонем дастрас кунем. Номи барномаро менависем мотор Circuit Diagram ва онро бораи мобайл насб мекунем. се зерменю аст. Зерменю аввалин қисмати шиносоӣ гӯед истифода бари элементҳо аст. Мо мебинем инҷа як муҳофизат, дуюм биметал, теғаи бастаи биметал, сеюм теғаи бастаи боз стоп ва чорум старт. Рақами 5 бошад теғаи боз NO контактор, теғаи бози контактор. Рақами 6 бошад NC Normal Cross, теғаи бастаи контактор, 7 симпечи контактор, 8 контактори қудратии контактор, 9 бошад релаи замон, 10 теғаи бози релаи замон. қисмати диаграмам як сари аз нақшаҳо, диаграмҳои идоракунӣ, муҳаррикҳо аст. Хеле муҳим ҳастанд. Мисол мисли якумам бошад permanent connection from one point, яъне идоракунӣ доим аз як нуқта ва инчунин бозам аз идоракунӣ доим аз ду нуқта. Яъне як сари аз нақшаҳо бо мадорҳои қудратӣ ва фармон дар ҳамин нармафзор вуҷуд дорад. Мо кӯшиш мекунем ки ҳамин нақшаҳое ки дар ҳамин ҷо ҳастанд, дар ҳамин нармафзор, мо ба тариқи нармафзори Simulation Relay онҳоро шабеҳ созӣ кунем. Барои ҳамин нармафзори мотор Circuit Diagram барои мо хеле ҳам қулай аст.